якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидори ҳамин хона мешавад, чунки хона нав ба даст таъмир мебошад. Ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. 3 хона ага кардагианд дар Зарнисор ҷойгир мебошад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар тарафи Зарнисор ҷойгир мебошад. аз ин тараф 102 микрорайон ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. 3 хонага кардагианд бо масоҳати умумии 67.5 метри квадратӣ дар 12-ума шонаи бинои новостройка. Худи бино аз 15 ошона иборат мебошад. Дӯстони азиз, дар бино аллакай мардум зиндагӣ дорад. Як қисмаш хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. трезоҳои хона тарафи двори биноро нигоҳ мекунад. худи хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад. бо барқ ва об таъмин аст. нархи хона 725 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳамаи мебелу техникаи ин хона нав ва замонавӣ мебошад. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ёки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.